ассалому алайкум дӯстон азиз, худо нигаҳбон бошад. Дута коргар дар кораи ё ки семия бошад зани шавҳар, ё ки ду бародар дар кораи фирма ҳай бародаро, яъне ки 100 та гӯспанда ё 50 та гов ба фирма ҳамин хелай фаромӯш кардам остиш. Дар ин рақамҳо занг бизанед, илтимос кадмае ки равин нафарои кор намекунед дар ҳамин соҳа, ҳар чи нанависед, худшон масъалаи оилукшон суҳбат кунед. ҳастанд семиёе ки документам важна нест, документам важна нест, яъне ки якам райони кам бародар гов мол дора ва нигаҳ мекуна. Хай аввалш худованд масъалаи документ ҷавоб мегам. Ба мо хотир мере дар ҳамон ҷа говора меҷӯшанд, бо пилос чикор мекунанд, муниш мекунанд, дар полия меёянд. Семияе ки боша бо қатъи зани шавҳар ҷои хову хурду хӯрокш ҳамашона метиҳанд. Як масъалаи документша не ба фикрам. яъне ки агар надошта бошанд кисонагии ҷигар надора, дошта бошанд бо хуб аст, не ки аммо айсари аммо оилуктон хутон чӣ мекунед, патенттонро месупоред. Занг бизанед дар семия ё ки чӣ мекунанд, чӣ дар кораи дӯстони меҳрубон ё дил бародари азиз. Ба он хотир хоҳиш мекунам ман видеои кӯтаҳак мепартом, ба хотири худо видеоро паҳн кунед то одам соҳиби ҷои кор шавад. Аллоҳ шоҳид, ман ба хотири худо мекунам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.